Ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Касоне ки меҳмонаи бори аввали ҳамин канал дод, аз шумо эҳтиромона хоҳиш ки подписатсия кунедед, лайкай намуд чизора хеле колокольчикам хе чизо меганам ора биҷақедед, бо видеоҳои нав ждат кунед. Иншоалло ки видеоҳо ба фоидаи шумо. Хонаи фурӯшӣ будааст дар Уяли, тарафи Лесхоз, яъне бозори Навда, пеши бозори Навда ин хона. Касоне ки чизое ки фурӯшӣ доред, марҳамат, номерои мо дар рӯи экранотон, WhatsApp, имо, Viber нест, ба фикрам WhatsApp, имо басанда. Касоне ки ягон чи фурӯшӣ доред, марҳамат роҳӣ кунед. Иншоалло ки реклама мекунем, мемонем ба ягон заряе боша ки ба шумо мақсад ёрдам мешавад. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. Нарх, номери телефон ҳамаш ҳаста.